ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 291 баргузор гардид ва мо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро тарҷума карда дар ин навор пешкаши шумо мекунем. Шумо боша моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк гузоштан вақти зиёди шуморо намегирад дӯстон, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мерасонад. Ташаккур барои дастгирӣ. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. Инак ки якум савол дорад Ҷон Морган. Аз дастин поли оғоз кардан мехостум. Дастин, ту дар давоми тамоми карьераи худ дар реваншҳо хеле муваффақӣ. Аз ҳамин сабаб барои ман шавқовар аст ки сирри ту дар чист? Аз кадом сабаб ту бо ҷангоҳаро дар реванш хубтар меҷангӣ? боз бояд ба назар гирифт ки ин муҳорибаҳо чӣ гуна наздик мегузаранд. мо 5 сол пеш ҷангида будем ва мо бо дастан ба ин муҳориба ҳамчун ба муҳорибаи нав омода шудем. мо дар оғози тамринҳои якум муҳорибаро як маротиба тамошо кардем ва аз ҳамон рӯз дигар ман ин чизро тамошо кардагӣ нестум. барои ҳамин ин ҷанги нав аст. ба ҳар ҳол фикр мекунӣ ки ту рӯҳан бартарӣ дорӣ, чунки ту аллакай ӯро шикаст додагӣ. ин чиз дар муҳориба ба ту ягон бартарӣ медиҳад ё не? Не, гуфта наметавонам ки маҳз ҳамон муҳориба ба ман боварӣ зиёдтар медиҳад. ҳамаи карьераи ман ба ман боварӣ медиҳад. муҳорибаҳои охирони ман, инкишоф ёфтани ман ва омодагиҳои ман, ана чӣ чизҳо ба ман бартарӣ медиҳад. на ин ки маҳз ҳамон муҳориба. ин ҷанги нав аст. агар ки мо дар ин 5 сол беҳтар нашуда бошем, пас ин солҳо барбод рафтанд. дуруст, ташаккур. Ҷастин, савол ба ту. вақте ки ту бори аввал бо ӯ ҷангидӣ, ӯ аллакай таҷрибаи калон дошт, муҳорибаҳои зиёд. гӯй ки дар ҳамон муҳориба ягон чиз туро ҳайрон карда тавонист. буд ягон чизе ки ту аз Дастин Порие интизор набудӣ ва баъд фаҳмидӣ. бале, истодагарии ӯ. ман зарбаҳои сахт мезадум, ба пойҳои ӯ зарари калон расондум ва ман боре ҳам ҳис накардам ки ӯ таслим шудан мехоҳад. ӯ ҷангори ҳақиқӣ аст ва маҳз ана ҳамин гуна ҷангҳоро ман дӯст медорам. ман тамоми ҳаёти худ қуввоозмоӣ мекардам ва баъди ҳар як бохт ман баромада версияи нави худро нишон медодам. барои ҳамин ман қуввоозмоӣ карданро дӯст медорам. ман дар ин ҷо барои ҷангидан омадагиам. боз як саволи дига ба ту, Ҷастин. одамо мегӯянд ки ту ҷангори техникӣ шудаӣ. аз нуқтаи назари худат фарқияти асосии ту аз 5 сола пеш ва ҳозира дар чист? фикр мекунам ки сину сол ман калонтар шудам. ҳамон вақт ӯ сеюм рақиби ман дар UFC буд. албатта ки ҷанг аст, аммо вақте ки ту дар майдонӣ ва ҳатто ҳозир нигоҳ кун чӣ қадар одам аст. ин тамоман дигар кор аст. бояд ки эҳсосотҳои худро идора кунӣ, фикри мухлисонро накунӣ, оиди дигар корҳо. ҳамаи ин чизҳо набояд ки туро парешон кунанд вақте ки ту меҷангӣ. пеш ман кӯшиш мекардам ки аз ин чиз энергия гирам, аммо ҳозир вазифаи ман оромона, бо таваҷҷӯҳ ва босаброна ҷангидан аст. ман бо ҳар як зарбаи худ зарари ҷиддӣ мерасонам. барои ҳамин бояд лаҳзаҳои даркориро интизор шавам. савол ба Ян ва Алекс. Ян, аз ту оғоз мекунем. чӣ гуна ки мо медонем Ҷамал Хил камарбандро озод кард ва ба фикри ту муҳорибаи шумо муҳорибаи довталабӣ аст? албатта, баъди ғалаба рӯзи якшанбе ман барои унвон меҷангам. ман ба ин чиз боварӣ дорам. ва ҳамин савол ба Алекс. бешубҳа, ман фикр мекунам ки ин чиз бе ин ҳамфаҳмо аст, аммо ман дар фикри ин муҳорибаам. аввал бояд ғолиб шудан дар кор ва баъд барои унвон ҷангидан дар кор. савол ба Боби Грин. одамо доимо оиди стили ғайриоддии Тони гап мезананд, аммо ту низ ҷангори ғайриоддӣ. оё ту ҳис мекунӣ ки стили ғайриоддии туро ба назар намегиранд? медонӣ, ман танҳо гуфтан мехоҳам ки ин ҷанги сахт мешавад. ҷанги сахт мешавад. ман ба шумо гуфтан наметавонам ки ин чӣ кор мешавад, аммо ҷанги хеле сахт мешавад. дирӯз дар медиа конференсия Тони гуфт ки ту ба ӯ дар рӯзи падарон навиштӣ ва ба ӯ писанд наомад ва баъд шумо дар ин ҷо дар меҳмонхона вохӯрден ва Тони гуфт ки вақте ки ту ӯро дидӣ тарсидӣ, гӯё ки ту маргро дидӣ. дар ин бора фикрҳои худро баён кун.
медонӣ намедонам ки бо ӯ чӣ гап шудааст, аммо як чизро ӯ рост гуфт. Вақте ӯ гуфт ки ман худро гум кардам. Медонем барои чӣ? Ман намедонистам ки рақамҳои телефони ӯро дорам. Ман ба телефони худ назар карда дидам ки дар як рақамҳо элкукуй навишта шудааст ва фикр кардам ки вау, кани биё ки Санҷон дар ҳақиқат Тони аст. Ман ба ӯ навиштам ки салом, ту элкукуӣ? Ӯ дар ҷавоб навишт ки бо рӯзи падарон табрик. Ман навиштам ки ман рақиби туюм, ту фаҳмидӣ ки кӣ навишта истодааст? Ӯ ба ман ҷавоб надод ва баъд ман ҳам ӯро ба рӯзи падарон табрик кардам. Барои ҳамин намедонам ки ӯ чиро дид, чӣ гуна тарс. Ӯ гуфт ки дар чашмони ман тарсро дид. Боз нигоҳ кун. савол ба Тони, ту бо беҳтарин аз беҳтаринҳои вазни сабук ҷангидаӣ. Боби Грин дар ин бозӣ солҳост. Ту малакаҳои ӯро аз рақибони пешинаи худ дида чӣ гуна баҳо медиҳӣ? Ӯ ҷангвари хуб аст. ӯ ин муҳорибаро дар турнири UFC 291 қабул кард. Барои ҳамин шуморо бачаҳо, ҷанги хуб интизор аст. Дигар ягон чиз илова карданӣ нестам. Ман барои шуморо хандондан омадагӣ нестам, барои ҷангидан омадагиам. Ва Тони, ту дар ҳақиқат боварӣ дорӣ ки дирӯз дар чашмони ӯ тарсро дидӣ? бале. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Ту нобиноӣ. Шояд проблема дар он аст ки айнакҳои худро намегирӣ. Нигоҳ кун ки боз дар син пешпо нахӯрӣ. О боби, туро ҷазо медиҳам. савол ба Дастин ва Ҷастин. Пеш аз ин муҳориба ҳама оиди камарбанди БМФ гап зада истоданд ва ҳозир ин камарбанд дар назди шумо аст. Оё шумо қувваи иловагӣ ҳис мекунед вақте ки ӯро дар наздикии худ мебинед? Ҷастин, аз ту оғоз мекунем. Ман ҳоло ҳам ӯро намебинам, аммо ман ӯро дар видео дидагиам ва ӯ зебо аст. Дар девор овезон кардан зебо менамояд. Ин барои мероси мо дастоварди хеле калон аст. Ҳамаи мо мерос сохтан мехоҳем, то ин ки то абад монад ва ин як ҳиссаи ӯст. Ин дастоварди калон аст. бале, мас ана ҳамин гуна. Ин ҷанг барои мерос аст ва дар зали мо аллакай чунин камарбанд ҳаст ва инро дар бари ӯ мемонем. савол ба Дастин ва Ҷастин. ин муҳориба барои мероси шумо муҳим аст ва ҳар дуи шумо дар вазни сабук чемпиони муваққатӣ буден. ба фикри шумо соҳиби камарбанди БМФ шудан аз чемпиони муваққатӣ шудан болотар аст? не, ман чунин фикр намекунам. Ин барои мерос таърихи хуб мешавад. ҳатто яке аз номзадҳо барои ин камарбанд будан аллакай хуб аст, чунки на ҳар кас барои ӯ ҷангида метавонад. аммо унвони чемпионӣ муҳимтар аст ва камарбанди муваққатӣ як ҳиссаи ӯст. Барои чемпион шудан барои ман як қадам монда буд ва ин чиз ҳадафи асосӣ аст. розиюм. ин унвон хуб аст, барои мерос саҳми хуб аст, аммо ин камарбанд ба монанди камарбанди чемпионӣ муҳим нест. ман фикр мекунам ки касе ки соҳиби ин камарбанд мешавад, довталаби асосӣ барои камарбанди чемпионӣ мешавад. муҳим будани ин камарбанд ана ҳамин чиз аст. савол ба Тони. Тони, зиёди карьераи худ ту аз ҳама ҷангвари бераҳмтарин будӣ. гӯй ки ту барои ин камарбанди БМФ ҷангидан мехостӣ? албатта ки не. ман унвони воқеӣ мехоҳам. 5 ғалаба ва баъд муҳориба барои унвон. боби дар ин роҳ якум қадам мешавад. ман мебарам ва ӯро бо стили худ фавран шикаст медиҳам. ташаккур ба ҳама.
on the marquee than the original BMF belt holder. Ladies